ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар. имрӯз хоб 1 марти соли 2025 шумо дар канали Саудо ТВ қарор дорен. 11 дона хона ҳай навор мекунем, тамошо кунен ва барои реклама муроҷиат бикунен. замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp рӯй кунен, наворои байна реклама карда фурӯшта мегузорем. 1000 рубл 122 сомону 80 дирам дар бонки эсхата навора тамошо кунед. ирӯза наворда ҳастай. хонаҳо қариб бисёрус аз Душанбе ҳай дӯстони азиз, аз Норак ҳам дорем, аз Ваҳдат, аз Ҳисор ҳам ҳастай ва аз Хуҷанд ҳам ҳастай. далчи пони хонаҳо аз дохили Душанбе ҳай тамошо кунед. 11 дона хона навор кардем. лайкора монен, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ман навора сар мекунам то охира гӯш кунен. беҳтарин хонаҳо баҳри шумо дӯстони азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе ҳай дӯстони азиз. анаи хонае мебинен дар Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Лучоб меган ку. хоб 6 сотих замин масоҳат ва дорои 3 дархона. рақамҳои дастӣ WhatsApp дар рӯи экран мемонем, метавонен занг бизанен, маълумоти бештарша бигирен. Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Лучоб, пушти ферма. мақсад кухни баня дар дарунаш дорад, техпаспорт дорад, овсвет дорад дӯстон. хоб дом мега дар наздикии масҷид, беморхона ва мактаб дора. ремонти миёна, нарх 550 000 сомонӣ. 550 000 да ҳамин хонара метавонен бихарен. 6 сотих 3 дархона. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур. нигоҳ кунед чӣ хел хонара зур кардиянд. анаи хона масоҳати 7 сотих замин дорад ва дорои 9 дархона, обши 540 метри квадратияй. хонаи ба дабдаба меган ку дӯстони азиз. хулас беҳтарин хона, не ки нархшам нархи зур, гарени нархи зур, не ки гарени хонаи фасон. 540 метри квадратиям мақсади кам нест. 7 сотих дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каратегинский. хона бо ҳамаи шароитҳои хуби замонавӣ муҳайё шудагиай. хоб нархи хонара меган ки 2 450 000 сомонӣ тоҷикӣ ва ба доллар боша 220 000 доллар. фурӯшиай срочно касоне ки мехарен, ина марама занг занен. баъзе шахсиятҳо менависад дар комментария ки хонаҳотон қиматай. ҳамин ака вақти хона роҳӣ кунад, ҳамира мо чӣ хел ноумед кунем дӯстони азиз. мақсад коршон мо дар ғалтид, чӣ хел ноумед карда рекламаш намекунем. хулас тамошо кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 9 этаж, як хонаи 49 метри квадратӣ. хоб 34 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад. хонара шикатур кардиянд, даро часпондагӣ нестай. хоб боз кам беш кор дора. поёни балница мега глазной да қарор дорад. срочно ҳамун нафарое ки мисол харидори серьёзне ҳастен,
ма шумода адресора мегум. Як комната 49 квадрат метр, 9 этаж, 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хутон хонара дидесен кадом ҳолатда қарор дора. хоб нархи квартира мега ки 190,000 сомон бигем, боз муомилаи хубам мекунем ша. марамат маълумоти бештар харидори аниқ бошен, занг занен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар сеюм этаж 63 метри квадратӣ. анаи квартира бошад дар шаҳри Норак қарор дорад. мардуми сарбаланди Норак нигоҳ кунед. шаҳри Норак, энергетик айни 33 адресай. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. метонен дар омада зиндагӣ кунен. хоб дуҳуҷрагаи калон 63 метри квадратӣ ҳам мақсад ду хонаи калон мешавад. анаиҷа кухнишай, баня, ҳоҷатхона, ремонтҳои замонавӣ фасони хушрӯ ки бо нархи замонавӣ 245,000 сомонӣ мега, муомилаи гарени ҳам карда мешавад. аз нами канали Саудо ТВ занг занен. дӯстони азиз, наворда лайко рамонен. ҳамин як навора мо 2 соат 3 соат вақт да тайёр мекунем. неки баъзе шахсиятҳо ҳастанд ки ҳамин як лайке ки 2 сония вақт ана мегира дариғшо медора. фақат лайко қатъи поддержка кунем бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар дуюм этаж 50 метри квадратӣ. квартира дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ қарор дорад. дӯстони азиз, фурӯшӣ дар Душанбе Сомонӣ дар Кулписта аз роҳи Калон 4 километр дур мебошад. хоб аз роҳи Калон то пеши хонара мега такси 3 сомон мебошад. хоб ду комната 50 квадрат метр, дуюм этаж. обши ба филм ки ҳамин хона обши квартира ҳамо дом 3 этажай. маълумоти пира занг зарен. нархи ҳамин комната дӯстони азиз 240,000 сомонӣ будааст. нигоҳ кунед чӣ хел зур. дар 240,000 сомон ҳамин хонара метавонед бихаред бачаҳо азиз. рақамҳои 8559 мисол занг зарем масъя кунед. маълумоти бештаршам дӯстон метавонед бигиред. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 10 этаж 57 метри квадратӣ. павароти фабрика рудакида қарор дорад. дом моҳи март охир мақсад буд мешава. свет овуш постоянӣ ҳастай. павароти Ленинград сари роҳ доми замонавӣ лифт дора. аз мости 46 мега 4 километр то хонара роҳ масофа дорад. мактаб, масҷид ва дигарон наздикишда қарор дорад. просто дукомнатаи коробкада 10 этаж ноҳияи рудакӣ фабрика Ленинград 250,000 сомон нархи квартира. хоб касоне ки серьёзни харидорӣ карданӣ ҳастен, худотон боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунед. хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ боша. агар хоҳед дар канали Саудо ТВ реклама фурӯш гузорем, суратоша ҳамроҳи маълумотоша видеош роҳӣ кунед, ё ин ки рафта худмо наворош мекунем, фурӯшта рекламада мегузорем, фақат роҳӣ кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 6 сотиқ замин шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлолда қарор дорад. хона ҳамин хеле ҳолат фурӯхта мешавад. кӯчаи Истиқлол, тарафҳои хоб ремезе, арматур мега, сементзавод, эстегзар, бусто, тарафҳои ҷугиҳо мега. зур ҷода беҳтарин. нигоҳ кунед чӣ мега. хоб маълумоти бештарша хулас занг мезанен. назди территорияи Авлодод мега. касоне ки харидори серьёзе ҳастен
230,000 сомон нархи خانه معاین کردین. معلومات بیشتر میتونید زنگ زنید. کوخنی، وانه و حاجتخانه دارد. اغلخانه یک مگزینچه هم دارد، میگه دروازه زمانوی دارد. خلاص 230,000 کسانی که خریداری کردن هستند 3.6 تیک زمین زنگ زنید. میگذاریم به هشتمین خانه فروشی. خانه فروشی است که یک کمناته دارای 7 سوتیق زمین مساحت. خب ناحیه فیض‌آباد، جماعت جوانان دهه نوآباد در قرار دارد. خانه فروشی یک خانهش میگه 6 به 3 کلیدار باشد، 2 به 3 حمام 1.80 به 3، حاجتخانه 1.5 به 1.5، کوخنی 2.5 به 4 و آشخانه 2.5 به 4.5. زمینش باشد دوستان عزیز 0.07 گکتار. مقصد معلوماتی پرش زنگ زدن 165,000 سومانی میگه. میتونه خودتون باز معلوماتی بیشتر زنگ زنید. 0.07 گکتار مقصد 7 سوتیق زمین دارد. یک کمناته. خلاص با آدرس های پرش از صاحب ملک میتونین دسترس بکنین. نوارد لایک ها رمانین دوستان چقدر میتونین پدیرش کنین. امی پدیرشگاه شما دستگیری شما پیشروی کاری سعودو تیوی میشود دوستان عزیز. میگذاریم به نهمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر حصار دهه برکت. خانه 2 حجره مساحت 6 سوتیق زمینش. خانه با سمن بلاک مقصد برداشتگی همیجا قرار دارد. چخیلی که در رسم دیدیسین. خب نرخی خانه را میگه که او قدر قیمتی هم نیسته. سروشنه فروشی دهه برکت قهرمان در قرار دارد. چخیل میبینین 6 سوتیقه. خب گیردش محکم، 2 خونه کردگی بلو پوشندگی، ساسدو کم و بیش زندگی دارند. در ویدیو چخیل دیدیستین خودتون دوستان عزیز 120,000 سومانی میگه نرخشه. رقمای 28 و 86 واتساپی صاحب ملکای معلوماتی پر زنگ بزنین. نوارو معقول شده باشه در همون کامنتر حتما فکراتون رو نویسنده مونین. مثال معقول شده باشه همی 3 تا رقم 5 در همون کامنتر بنویسین. خلاص با گرین خرسند میشیم. دلشی نواروی ما را تماشا کردن گیرین دوستان. میگذاریم بعد دهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که 2 حجره کوارتیره در 2 اتاژ 65 متر کوادراتی. انا این کوارتیره با دقت گوش کنین. شهر دوشنبه در ناحیه فردوسی 65 کوادرات ریمونت زمانویش قطعی. خب فکر میکنیم با نرخ ارزنده دلشی ریمونتشو نمیکنین. 2 خانگه گیپرازم محله گلپرور 2 اتاژ 2 کمناته 65 کوادرات متر. ریمونتاش هم دوستان فکر میکنیم بد نیسته. نرخش هم نرخی بد نیست. 65 کوادراته 2 خانگه را 400,000 سومانی دا میتونن بگیریم بچه عزیز. امی در نیوان عینی حال امی نرخ نوای کاروکاخ 350 400 تای. اگه 2 خانه در نظر داریم نکی خانه را مقصد ریمونتش هم فسونی خشتوه که کسی میخره همی سوم ورق میزننده در اومده زندگی را سر میکنه بچه عزیز. اینا شانسی بهترین از کانال سعودو تیوی برای پادپیشگاه خودش. 400 تا واتساپ شون 43 و 34 دا میتونین مراجعه بکنین. میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی. انای کوارتیره هم زور غلطید. کوارتیرای فروشی یک کمناته کوارتیره در 4 اتاژ 5 متری کوادراتی. ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه. سروشنه یک حجره فروشی ریمونتی نو قطعی 50 کوادرات. خب 2 مگا 4 اتاژه در 4 اتاژ قرار دارد. کیرپیش ندامای. خب کانالیزاسیا دارد. او سوید без проблема های.
нархи квартира дӯстон 310,000 сомонӣ. Соколни не якум 4 этажда қарор дорад. ремонтоша дар аму видео дидестен чӣ хел кадом ҳолат қарор дорад. фикр мекунем ки навор маъқул шид. ҳамин рӯза навор аз душанбе хонаҳои арзон мондем. хоб дастгирира шумо кунен, пешравира мо мекунем. дӯстон азиз, наворо маъқул шуда боша лайкора биҷиқен, чӣ молу маҳсулот боша рӯй кунем, реклама мекунем, фурӯша мегузорем. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кӯрай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.